Салом алейкум амакаса, салом алейкум нафароне ки ҳозир медароям. Умедворам ки амакаса созен хубен, саломатӣ ҳаматон хуб. Чӣ хеле ки ваъда додам. Ҳар як бозии Барселона пеш аз сар шиданаш 1 соат пеш прямой эфир дар канали Barça TG YouTube канал мегзаронем. Дар ҷо дар бораи Барселона албатта гап мезанем, дар бораи дохили Барселона чӣ гап аст ва одамое ки бисёр савол доранд. Чени миқдори медонистагим ба саволҳои ҳамон нафароне ки савол додагиянд ҷавоб мегардонем. Салом бардору, салом. бозӣ соати чанда? Бародар, бозӣ баъди 1 соат сар мешавад. Соати 6:15 ба вақти Россия. Салом алейкум акум. Чӣ хел шумо? Ҳазор раҳмат бародора, ҳама каса созем. Умедворем ки шумо ҳам созу саломат ҳастед. Акай Муҳаммад, салом алейкум ба пеш. Гап нест бародаро. Бисёритон ба хиёлам дидем ки состава дидем, состав чӣ гуна аст. Умедҷон Саидов, ака як савола дорам. Бале бародар, гап зан, саволата гӯш дорам бародар. Ҳама ҳаминҷа барои саволтӣ медирая. Мегӯи Барса мезана. Хай Валенсия инагда рақиби сарсахта барои Барселона инагда не. Акача бля амин Люк де Йонга бозида намонанд. Охи дар тактикаи Барселона мумкин ҳозираш да чихега вали тайм да прессинг мекуна Абамянг чизай прессингуишай скорост дора контратакадам ништиякай. Вақтое барои чи дар охири бозиҳо медоронанд Люк де Йонга, барое ки дар охири бозиҳо бисёр навес мешавад. Дар он вақт Люк де Йонг дар корай. Фаҳмидистен? Ака ҳамин Холланд ба Реал меравад рост. барои чи гави дар шартномааш розӣ нашидестай? Гави барое ки агар шумо ба ёд дошта бошед, пеш аз сар шидани ҳамин мавсим шартномаи Педрира дароз кардан. Шумо медонед ки шартномаи Педри қатифатӣ чӣ хеле дароз кардан. Шартномаи хуб пешниҳодшон кардан. Арауху Гавира мехоҳанд ки ҳамун шартномае ки ба Педриву Фати пешниҳод кардан, ҳамхели шартнома пешниҳод типа чи ба ака Фативу Педри қадр мекардем, Араухуро қатъи Гави қадр намекард. Барои ҳамин пешниҳодкардагӣ якумбораи Барселонаро ҳарди ҷонибо рад кардагия, ҳам ҷониби Араухо, ҳам ҷониби Гави. Лекин маънои онро надорад ки шартнома намебандад. Албатта мебандад, просто ба дигар хипл. Фаҳмидистен? Ака кадом каналда тамошо кунем ша ака? Бо ҳамун саволо сарши бародаро Амирдин Қурбонов Око Спорда. Не ки дар варзишиён нишон метиҳам по-любому. Чӣ ба Трауре боз намекуна? Чӣ хел ба ҷои Трауре Дембелеро дуровардан? Дембеле сустара Трауре ҳозира шуда. Барое ки агар бозии охира нигоҳ кунем, Трауреро меқапанд, дик аст ки бихапа Трауре ягон кор карда наметавона. Дембеле метавона, вақте дик астам бихапа амрӯҳ ёфта метавона, паси хушам да метавона. Баъд дар бозии Испаньол дидем ки Испаньол Наполи дидем ки Дембеле чӣ хел бозӣ кард. Меҳнат мекунад. Масъалаи бозии дар Дембеле да гап надорем. Ака масъалаи Холланда чӣ мегӯӣ? Командаҳо гирифтаниаши Барса метавонаш гирифта? Масъалаи Холланд ганда қиндай бародаро. Масъалаи Холланда моҳи март маълум мешавад, барое ки дар уҷа Манчестер Сити шумо чӣ хеле ки медонед, падари Холланд худаш футболбоз будагия дар Манчестер Сити бозӣ карда. Дар уҷа Манчестер Сити чӣ хеле исташа. Мо ҳам имрӯз хабар баромад ки ПСЖ ҳам гирифтаниаша. Ака ҳисоб мекунем. Реал Мадрид, Барселона фаворити асосӣ буданд, инҷа Манчестер Сити бо ПСЖ. Иҷодам роли пул бозӣ мекунад. Пулам аниқ бозӣ мекунад, ба роли проект ҳам бозӣ мекунад. Шутоби дар оянда чӣ хеле проект ҳамин даста месозад, дар гирди атрофи кадом бозингар месозад. Лекин чӣ хеле ки медонем, агар Мбаппе Реал Мадрид бирова, ҳамаи бозӣ дар гирди атрофи Мбаппе сохта мешавад. И по-любому воз бо хабар баромад ки типа Мбаппе метавонад шартномаша дароз кунад, ки чанд шарт дорад. Шартош як галае ки типа чӣ хеле ки медонем, бозингарои амрикои лотинӣ дар ПСЖ бисёранд. Ҳамаи ҳамун бозиҳо дар гирди атрофи ҳамон сохта шудагианд. Масалан Месси, Неймар, Паредес, Ди Мария ҳамаи Америкаи ҷанубиянд. Короче
Яташ ай Бразилия, дигараш ай Аргентина. Короче, ҳар ҷониба мақсади гап ҳаме ки Мбаппе метавона шартномаша дароз кунад хати ПСЖ ба ӯ шарте ки агар ҳамун шартоша иҷро кунанд. Барои ҳамин моҳи марда маълум мешавад нашоти Холанд ҳозираш маълум нест. Салом ака, мухлисота фаҳмонем ки Варзиш ТВ бозиро нишон медиҳад. Гуфтам ки Варзиш ТВ бозиро нишон медиҳад, бародаро дароед тамошо кунем. Ака Раухо боз мекунад. Бале состав ҳамин хеле бародаро, состав ма шумо дар номбар мекунам. Состав дарвоза Тер Штеген, правый защитник тарафи Дест, дута центральный защитнико Раухо, Хати Гарсия, левый защитник Алба, полузащита Бускес, Де Йонг, Гави, нападающий Дембелеву, Абамеянг, Торрес. Педрира чӣ ба надро овардан, лекин ман ҷавобшо ҳолӣ намедонам. Маълум нест Педрира чӣ ба надро овардиям. Ака ба ғайр аз блогерӣ боз чӣ кор мекунӣ? Ягон кор намекунам, ели ҳамёро ҷавоб метавам. Ака салом алейкум, савол дар ҷавоби ака илтимос, Барса имсол бо Лигаи Чемпион мебарад ё ин ки ягон ҷоиза мегирад ё ин ки ака ростша бигӯне ки бародар чихе Лигаи Чемпион ба ӯ шарт мебарад ки чорум ҷо ё сеюм ҷо ё дуюм ҷо ё якум ҷоро дар Ла Лига бигирад. Бо як шарти дига дорад, Лигаи Европаро бубра метавонад прямой эфир автоматически дар Лигаи Чемпионон биғалта. Нашод ҷоиза, единственный ҷоизае ки метавонад Барселона бубра и Лигаи Европа. Ла Лига да қабоварӣ нест, не ки хай математически шанс дора, а так қабоварӣ нест. Ака ба Алвес куҷо шуда? Алвес дисквалификация дора, ба ёд надорем ки дар бозӣ зидди ки буд? Зидди Атлетико Мадрид красный гирифта буд, Караскоро задагӣ буд. Ҳамин вақт дисквалификация дубозия дора. Дар Лигаи Европа чӣ хеле ки мо шумо медонем, Алвеса номнавис кардагӣ нестанд, дар Лигаи Европа бозӣ намекунад. На танҳо Алвес, ҷо Абде Эзалзулияю бо Юдгла. Дар телефон мешавад тамошо кардан, мешавад. Ман медонам акаҷон ба фикрат мебурад бо Лигаи Чемпион ё ки немегум ака. Хай шавад мебинем да бозиёро чӣ хел меравад. Гап дар бозингарое ки травма мегирад, ки травма намегирад. Люк де Йонга мефурӯшанд. Бародар, Люк де Йонг бозингари Барселона нест, Люк де Йонг бозингари Севилья. Ӯ худаш иҷора омадагӣ то охири мавсима. Барселона Люк де Йонга фурӯхта намедонад. Ака дар бораи Месси гап зан. Дар бораи Месси чӣ гап зан? Дина бозии соати 11 шаб ма бозии Нант ПСЖ тамошо кардам, як шармандагӣ бовар кардам. Нанте ки намедонам ПСЖ ба ӯ состави асосиш титу пораш кард. Сист моментора истифода намебаранд, на Неймарш, на Мессиш, на Мбаппеш. Ака Барселона дар финали Лигаи Европа бой бита Лигаи Чемпионон меравад? Не бародар, фақат бубра ба меравад. Салом алейкум ака, шоти Мемфис Депай гап зан, на шоти Мемфис Депай гап зан недовольная. Конечно, недовольная. Бозингар ҳамчун бозингари асосӣ ба Барселона омад, шартномаҳои хуб рад кард, ҳамчун агенти озод Барселона омад бо оилӣ ки 5 миллион. Чӣ хеле ки медонӣ одамое ки ҳамчун агенти озод дигар дастҳо меравад, оилӣ ки калон талаб мекунад. Ай омад вақт Роналд Куман буд, дар Роналд Куман метавонист ки бозингари ҳайати асосӣ, яке аз фигураи асосии дастаи Барселона шавад. Не ки чӣ хеле ки мо медонем, Роналд Куман уже дар даста нест, хави омадагӣ, ба ғайр аз хави бо зимистон 3 ҳамлагари дигар харидаги. Конечно, Мемфис Депай розӣ намешавад бародар. Вақте ки Траореро бихара, Абамеянга бихарам, бо дар як край Ферран Торреса бихара, ё ҳамашон рақиб барои составам, барои конкуренсия нохи. Барои ҳамин медонад ки хави агар ӯ қабовариш накунад, тобистон мехеза меравад. Чӣ хеле ки медонем шартномаш то 2023 муҳлат дорад. 1x чӣ хел установка кунем? Бародар 1x дар любой видеои ман будро дар чи ҳастай комментариёш да ссилкаш ҳастай будро скачат ки ба ҳазур регистрация ягон чия нафаҳмидӣ дар инстаграми ман навис, ҳамаша ҷавоб метавам. Нашод Мемфис Депай ҳам гап бародаро ки типа розӣ нестае ки дар ҷои ӯ 3 нападаиши дигара харидагаанд. Не ки чӣ хеле мо медонем нападаиши ганда бисёр, даже Брейтвейда шанс намерасад, даже Люк де Йонг ҳам охири минутада шанс мерасад. Хай чӣ хеле ки медонем Дембеле ҳозир бо охири минуту дромазӣ, хай сабабшо шумо медонем барои чӣ охири минут медорем, барои ки шартномаша дароз накардана, ӯ қадар аҳамияташ наметавад. Не ки дар пресс-конференсия хави гуфт ки мо назар мекунем чӣ хел бозӣ мекунад Дембеле, ай ҳамун ҷиҳат мегирем, дар состав мемонишем. Чӣ хеле ки дидестем бозие ки бар зидди Наполи нишон дод, ҳамин гуфтаҳои моро туғри мегирад ки Дембеле
дар состави асосии имрӯза ҳастай. Ака боз ба фанатҳо гӯяд барои бозиҳои Барса приложение Live Football установка кунанд. Live Football установка кунем бародаро. Ака нафаҳмидам ма чӣ хел кунем икса дар инстаграм ман айса кадоми один xbet намефаҳмад дар инстаграм ман айса бародаро. Чӣ ба Усмон Дембеле основной дромадай чӣ ба дромадай барои ки бозингари Барселона бародар. Ака кай аниқ мешавад ки Мбаппе Реал меравад ё ки не. Мбаппе Реал мешавад ҳамаам ё моҳи марда маълум мешаванд ё ки тобистон. Ака меган Месси карьераша тамом мекунад. Не хеле хабар нест бародар. Ака Торреса надоранд, Адамаро доранд. Бародаро Торреса бисёр бад чӣ накунен, дашном накунен. Хай любой бозингар хатогӣ мекунад. Торрес худаш тағат немирӯз не просто свет не то ғалтидагия. Короче, дар бораи Ферран Торрес ҳамиқа гап гуфтаниём бародаро ки бисёр ба дашномаш накунед. Бозингар хато мекунад. Ӯ худаш баъди коронавирус сиячдагия бинам травма дошт, 3 моҳ бозӣ кардагӣ набуд. Оҳиста оҳиста сол мешавад. Оз нигоҳ кунед бо ҳамин рӯз гол мезанад. ҳар роз дар видеош пас мезанишаку нашод Дембеле ту гуфтеси Дилшод Шодиев. Ма ӯра ҳамчун бозингар Дембелеро пас намезанам. Ман уже даҳум бор гуфтаистам ки ман ҳамчун шахсият Дембелеро пас мезадам. Не ҳамчун бозингар Дембелеро пас намезадам бародар. Ҳамчун шахсият ки Барселона барои ӯ қадар кор кард, барои ӯ типа Барселона барои ӯ тавобатхона шуда буд ки қадар ойликаш медоди, не ки бозӣ намекард. Ҳамин ҷиҳат бояд бар Барселона чӣ мекард? Рӯи хотири Барселона корош шардумаша дароз мекард. Не ки ҷиҳате ки шардумаша дароз накард, пули калон талаб кард. Ҳамин ҷиҳат как шахсият ман нағз намебинам Дембеле. Не ки как бозингар, бозингари зурай. Ака Фати чандум медирояд. Фати гуфтесиян ки охири сезонда мумкин дар 4-5 бозии охири сезон успех кунад. Бародар Барса ғалаба мекунад, зашиникош боварӣ нест. Ака ман пешакӣ бозиро гуфта наметавонам, қашан медонам ки бояд ғалаба кунад. Бовар кунед имрӯз Торрес 2 гол зиёд мезанад. Просто неудачный буд против Наполи. Конечно, неудачный бозиё меша. Агар бозии Нант ПСЖ один тамошо кунед, Мбаппе, Неймар даже пеналтиро натонист. И хеле бозиё дар ҳар як бозингари бузург меша ки ҳамун рӯз бозиш дуруст қабул намеша гуфти гапо. мо мухлисе хитем ака коре накуне ки дилмона айтмонем. Чӣ кор мекунӣ Шодиев ки дили мо айт мемона охи? Ман фақат дар хизмат подписчиком ягон кори бад кардистам. Ака боз ба фанатҳо гӯяд барои бозии Барса приложение Live Football установка кунанд. Хусрави Фатҳуддин ма уже гуфтам. Ака оё хави метавонад Барсаро ба дараҷаи олӣ метавонад барорад. Ира тобистон маълум мешавад кадом трансферҳоро Барселона мекунад. Баъд сезоне ки тобистон сезоне ки 2022-23 сар мешавад, баъд то моҳи декабр метавонем бозиҳои Барсаро аз ҷониби Хави ба ҳуб диҳем, барое ки ҳозир намешавад ба ҳуб да, барое ки худто медонем ки Барселона дар кадом ҳолат қарор дорад, қати кадом бозигаро бозӣ дорад. Барои ҳамин тобистон бародаро чӣ мешавад? Гуфти гапо дар Барселона революция мешавад. Дар Барселона революция мешавад, барои ҳамин метавонем ба ҳуб диҳем кору бори Хавиро. Нек ман боварӣ дорам ки Хави метавонад чӣ кунад? Барселонаро ба қуллаҳои баланд бирасонад. Ака ҳимоятгари Боруссия Гинтера мехаранд, ҳам хеле гапай намехаранд. Ӯ ҳамчун агенти озод мешавад Боруссия Мюнхенгладбах. Барселона дар списокаш ҷо кардагӣ, яке аз вариантҳои защитника пурқувват кардаанд. Ансу Фатиро гуфтагиам бар зидди Севилья ё Реал Мадрид ба майдон мебарояд. Не бародар чӣ намекунад? Риск намекунад Барселона барои Ансу Фати. Ҳама хеле хабар буда, не ки риск намекунад. Ака Гнабри ай Бавария меяд. Бародар нашод Гнабри хабаро бисёр. Гнабри ҳам шаҳрномааш 2023 моҳлатиш тамом мешавад, лекин маълумиро надорад ки моҳлати кадом бозингари шаҳрномааш тамом шуда сразу Барселона мепарамеяд. Не бародар ба хел ман шаҳрномааш қати Бавария дароз мекунад. Просто Барселона агар шаҳрномааш дароз намекард, Барселона яке ай вариантое ки амо Гнабриро мегирифт. Не ки мо да чӣ дар кора. Акаҷон гап нест ба худо. Ман ҳама вақт видеои хита ждат мекунам, гап нест. Ака ҳазор раҳмат бародар. Меган дарвозабон мехаранд ростай. Не оли дар бораи хабар нестай. Ака ҳамин нархи Депай чанд қа меистад? Ту медонӣ
бародар дар трансфермаркет нархи Депай ба хиёлам 35 миллион ай. Ба хиёлам ҳамиқай. Агар бигӯ ки Барселона чанс мефурӯшаша, ина ҳисоб ки як соли дигар шартномааш мемонад тобистон. Як сола шарт вақти футболбоза шартномааш муҳлати шартномааш кам ки мон, нархи футболбоз кам мешавад. Барои мумкин 15 миллион ё 20 миллион фурӯшанд Депая. Мумкин арзонтар. Чиба ака Барса ҷашини ки Ливерпул ардонда намехара беҳтарин ҷашини ки айнишон ҳамчун бозингари гап чам. Охи бародар як хеле гап мезани, баъд любой бозингари зура гуфтани ки Барселона харида метавона. Арнолд худаш ай Ливерпул ягон ҷо рафтани нест. Баъд Арнолд андак-мандак пул наместа, ҳеч нест, 80 миллион нарх дорад. Ака чиба Абамеянг сӯз бозӣ мекунад? Сӯз бозӣ накард, дар бозии Наполи нормалӣ бозӣ кард. Просто Абамеянг момент саздават кардан дар кура. Ҳама моментое ки дар Ферран Торрес саздават кардан, Абамеянг саздават мекардан. Абамеянг оли чанд гол зада буд. Просто Абамеянг момент саздават накардан. Чихе вай нападаеша вай бояд тупа бирасона, не ки ӯ худаш бозиро ҳал кунад. Ака Барса тобистон вариантҳои трансферша кадом игрокай? Единственный игрокой ки мехоҳам пурқувват кунам, ята опорник ба ҷои ки мегирад? Ба ҷои Бускетс мегирад по-любому. Я сета централ, я дута мумкин централи защитник бигира, баъд ята леви защитник ба прави защитник. Баъд централи нападаеши. Ака Барса вратари Борусия Мюнхенгладбах бихара зур мешавад. Не, барои Барса вратари диюм, вратари қимат дар кор нест, бародара. Вратари арзон дар кор, ки штои маоши кам битаншо. Айҷа бозии ки рафтиса? Лидс Юнайтед, Манчестер Юнайтед. Пеши ҳами сар кардан тамошо доштам. Ака Барселона барои чи Депайро намедорад? Барои ки бародар Депай травма дорад. Зюля чӣ шуд? Бародар Зюля официально Борусия Дортмунд гузашт. Аз Пиликиёта Барса намеяд, ака. Аз Пиликиёта я 2 ҳафта пас мумкин ҷавобша бигардона, барои ки да уҷа гапчап да ҳам да Челси, ҳам да тарафи Барселона зиёд шудистай. Челси як сола шартнома пешниҳод кардистай, не ки Барселона барои аз Пиликиёта 2 ҷамъи як шартнома пешниҳод кардистай. Значи 2 сола шартнома бо агар бо хоҳиши футболбозу даста бо як соли дига метавона шартномааш дароз кунад. Просто ҳозир фикр кардистай. Брат, не ки ман да ту гап надорам, мухлиси беҳтарин. Гап нест, ҳазору раҳмат. Ака Бускетс дар тобистон ҷавобаш метавад? Мумкин Бускетс худаш бирава, бародаро. Ҷавобаш наметавад, мумкин худаш бирава. Не ки етани точно гуфти гапо. Илтимос бародар бухон ҳама комментатор иҷа мардум бо умеди ҷавоби тан. Окей, пожалуйста. Бародар, просто коммент. Ман ҳама ёро успеҳ намекунам бухонам. Кадомиш дар чишум меғалта, ҳамуро хондесам, так што бехафагӣ бачаҳо. Бача Реал Холланда мехара. Реал яке ай вариантҳо, яке аз фаворитҳое ки Холланда мехара. Не ки маънои ёро надорад ки Реал фақат Реал мехара. Уҷа чанд кас Манчестер Сити, ПСЖ, Барселона ҳама ҳавасманда бародаро. Ака масъала иваз кардани Тер Штеген ва Донорума чӣ шуд? И тишина шид. Ака я бозӣ кам кардагия Барселона дар Ла Лига? Бале, я бозӣ кам кардагия. Ака ба фикри шумо Ливерпул қаҳрамон мешавад дар Премер Лигаи Англия? Бародар, Премер Лигаи Англия ранги Лигаи Чемпионҳо и ягон чи гуфта намешавад. Фаҳмидесе? Мебинӣ ки пага дар бозӣ дар командаҳои сус бой метавонад. Вай Премер Лига мегам, уҷа ӯ ба моро Ла Лига нест, ёки Лига 1 ёки Серия А нест. Уҷа Премер Лига командаҳои зур боз мекунад. Агар систам боша, қатъи командаҳои сахт зур боз мекунад. Балечки Барселона дилатон хунук накунед, Барса ба пеш. Брат, ман ҳамеша тарафдори Барса дар кадом ҳолате бошам, ман гарини мухлисам. Ранги худам бародар. Салом алейкум акаҷон, ба гуфти ман хуб бош. Ҳамин сол фатира тамоман ба майдон набуроранд ки ба пуррагӣ барқарор шуда. Ту чӣ назар дорӣ? Ман назарам ҳамие ки назари ман ранги назари ҳам духтура гуфтаистиан ку риск намекунад дар мумкин дар охири мавсим я дисе бозида уже солша будураранша. Гая Кунде, Холланд ва Мазроё харад бас. Барои ёро овардан пули ганда калон дар кор. Баъд мебинем ку чӣ гап мешавад. Салом ака, ман мухлиси как всегда. Ака Иньеста Барса меояд? Не бародар. Мориба Валенсия дай? Бале, Мориба Валенсия дай ҳамчун иҷора бозӣ мекунад. Ай Лейпциг омадагӣ. Ман фикр мекунам имрӯз Барса мезанад. Ту чӣ мегӯӣ? Морам ака умедворем ки Барса мезанад. Ака чида Адама дар состави асосӣ нестай? Адамаро мумкин дам додагиян дар ҷош Усман Дембеле дорда. Усман Дембеле на самом деле сазовор шуд уже се бозӣ шуд уже дар захиравӣ нишистаи, не ки ин бозида дар корай. Акаҷон ҳақиқат мухлиси Барса буда шаву рӯз хов нарафта як хабаро хабардор мекунем. Барои шумо менам бекунем бародаро. Як поён мекунам. Акай Муҳаммад не ки Адама рӯз бозӣ кардеса, як каме дар бораи Адама гап зан ака.
адам аз рӯз боз кард ё зур боз кард бародар. Тоттенхэм Манчестер Сити ана бозӣ кай боша Барса мо бармегарда зиқ нашем бародаро бармегарда. Ака Хави Симонс шартномашу ПСЖ ба итмом мерасонад ва бо Барселона шартномаи баста роста не Барселона ай Хави Симонс ана вообще қат кардаги қатъи шартнома наибанда чӣ хеле ки Барселонаро кидат кард. Шумо медонед ки ӯ капитани ана молодежной командаи Барселона буд, так что ӯ рафтагия дига намея барое ки ӯро агенташ Райолай баъд дием ки Месси тавсия додагия ки Хави Симонса барнагардонанд. Ҳам хеле хабар буд. Акаҷон ба гуфти шумо айни ҳол лучший вратарист кия дар топ-5 лига? Ба гуфти ман лучший вратарист айни ҳол Куртуа. На самом деле вратари зурай. Брат зинда боши Барселона. Хабар баромад ки АС наиста ки моҳи апрел бозӣ мекунад, лекин ман бовар надорам. АС дурӯғай. АС оқа бовар кардан дар кор несте. Бародар, дар бораи футболи тоҷик гап зан, дар бораи ҳосилоти инҳо ё ягон каса интереси несте бародар, агарин ба дили ҷон гап мезанем, просто интереси несте одамода футболи тоҷик. Фаҳмидестед? Ояндаи Гавиро чӣ хел шарт метӣ? Гави по-любому шартнома мебанда, ӯ Гавиро намефурӯшанд. ӯ ояндаи Барселона, просто шартномае ки якум бор Барселона пешниҳод кард, просто махқул нашуд. Метавонад шартномаи дига пешниҳод кунад. Хайр мебинем чӣ гап мешавад. Зур боз мекунам. Ман дар бозии Адама махқул шуд, полни харидада мара. Ака ПСЖ мезана Реал ё не? Дар ира ягон чӣ гуфта намешавад. Бозии оли ноҳии мард то вақта чӣ гап мешавад, худо медонад. Ки травма мегира, ки травма намегира. Ака як гурдаи Барса ПСЖ рафтааст, барои ҳамин Барс сус шуд. Ака як гурдаи Барса. Дар бораи Месси гуфтеса ака. Хай Месси агар ПСЖ намерафт, баъди 2 сол бо карьераш тамом мекард, баъд чӣ гап мешид? Бори ки мекардем бо Араухо дар чанд моҳ аз саф бормад. Бародар Далерҷон Зарипов чӣ гуфтеси Араухо дар бозии имрӯза бозӣ мекунад? Дар состави асосия. Ҳаким Зиеш чӣ хел барои Барселона Ҳаким Зиеш барои Барселона зуррай не ки да унҷа мо гуфти гапо Адама Траоре харидем, унҷа Ферран Торрес боз мекунад, Абдел Азазули дар кор. Барои чӣ мо Ҳаким Зиеш дар кор? Манчестер Юнайтед бозӣ дора ака дар қафот. Манчестер Юнайтед қати Лидс Юнайтед бозӣ дора. Ака ба ягон заштаи ҳамин сол ака Бавария мегира ягон заштаи ҳамин сол илтимос ҷавоб де. Бавария гирифтания чанд зашини ки ҳавасманда якес Кристенсен аз Челси урам шартномаш буд мешава. Баъд Рудигерам я ҳавасмандӣ кардна ки Рудигер бисёр Реал Мадрид ҳавасмандай. Ана бо я зашини дига ай Ториноай ай Бразилия 24 сола ҳамудам ҳавасмандай. Короче оз Бавария ҳеҷ гуфта наметавонам бародар. Ба фикри шумо Адама бозиш зиро Дембеле ҳамчун мухлис ҳамчун шахсият не? Конечно Дембеле зурай. Статистикаро як бор нигоҳ кун бародар, муқоиса кун дар софтскоре мебинӣ. Майскоре гуфти гапо. Ака ҳамин Пике 50% Каталонияро харидагӣ мегӯ ростай? Не дурӯғай. Агар дар 20 минути аввал Барса гол хӯрад, мо метавонем накам аз 2 гол занем. Бояд фаҳмед мара. Ман дар ҳар як видео мегӯям ки Барселона бояд 2 гол зиёд занад, барое ки зашинникои мо сустай. Ака тренери Атлетико Мадрид Эрнесто Валверде меша гуфтеса. Хабар ҳастам, хеле не ки хабари хеле гуфти гапо чиз нест, хеле ште полностью бовар кардам дар кор. Хеле хабар ҳаст. Зидан тренери ки ҷо мешавад маълум нест бародар. Бисёртар ба ПСЖ тааллуқ дорад, чумака наздик аёхи. Ҳамин Лукаку меомад я барба зашинникои Испания девона мекард. Дина Лукакуро бозиша дар Челси наиди? Антирекорд мондак Лукаку. Лукакуро ҳар кас истифода бурда наметавонад. Фаҳмидеси бародар? Лукаку дина 7 борак дар 90 минут 7 бор тупа қапид. 7 бор дар бозие ки бо Кристал Пелас бозӣ дошт. Ба я азо 1-0 бирид. Так что ҳарчи нагем бародаро. Муҳаммадҷон Севилья ашко патират кина зур меша. Барса дух мегира. Севилья патират кина зур меша. Не ки Дина ба хелон Дина бозӣ дошт Севилья? Патират кард накард? Ё ҳамин рӯз бозӣ дора? Ҳамин рӯз бозӣ дора намедонам. Не мо наки рақобат зур шавад дар Ла Лига. Ҳам Севилья бибара, ҳамиш ништяк мешавад. Рақобат зур мешавад. Араухо марда гури ояндаи Барса ба шарти нафурӯшанд. Шумо чӣ хел шарт метавонед? Араухоро намефурӯшанд, просто шартномаи зур. Камтар проблема дорад ки ҳамин травма мегира бисёр. Ака прямой эфир читари тамошо кунем. Прямой эфир дар Варзиш ТВ нишон метиҳанд ё ки дар Око Спорт. Ба фикри шумо Дембеле гол мезанад боз ё ки не? Ба фикри ман мумкин гол мезанад.
бисёртар ами 70% да. Салом ака Инеста гап зад. Даброи Инеста як хабар бурон типа Барселона бармегарда, хабар кампировоза бовар накунед бародар. Мумкин барбигарда ин ки ҳамчи ёрдамчи тренери хави. Ака составта Пике ҳаста. Пике дисквалификация дора неста бародар. ҳама ҳамин хабарҳое ки ҳозир ман гуфтаам дар ҳар рӯз дар видеои ман бурондаст. Агар шумо агар бохабар набошед, мо дар инстаграми Барса.tg, дар инстаграм ёки дар телеграми Барса.tg, ҳама ҳамин ссилкаҳои ҳамин инстаграм ҳам телеграм дар таги видеои ман дар описания мондагия бародар. Будроен ай хабарҳои Барселона қафо намонед охи. Ака мо чӣ хизмат кунем? Толарака меҷиқим намешава. Доларака меҷиқи намешава. Хизмат ягон чи дар кор нест бародаро. Зинда боше. Ака состав зурай куи ваз намекунед состав ҳамин составш зур буд. Нормальный ҳамин состав ҳам. Ин қайки просто заширник агар ба ҷои Гарсия Пике буд бо зуртар мешид. Бускес кай карьераш тамом мекунам, мумкин баъди 2-3 сол. Канали варзиш дар Тоҷикистон нишон метам бародар ман кадом сайт метавонам бозиро дар тел бинам. Гуфтаам ку лайв ҳамон бародар дар боло наест ки лайв спорт скачат мекунӣ, чиз скачат мекунӣ. Беҳтар дар Тоҷикистон агар бошен Окоспорт намехонем ки дар Россия бошен Окоспорт меқапад дар приложение дар телефон скачат кунед тамошо кунем бе проблема. Агар Аякс Мазравӣ Талафикро биёра зури бад мешава. Конечно зур мешава. Гави зурай бародар. Я проблема дора ки хича нигоҳ намекунам. Фаҳмидеси оно дар бозии Наполи ёд дорӣ қати ана рӯз чихе калабакала задам. Просто хича нигоҳ намекунам сагира 17 солаи бисёр бад жёстки боз мекунем. Жёстки бадам бозӣ кардам дар кор нест. Ҳам саломати хита даст метиҳам, ҳам саломати ягон бозингари дигара. Не як ҷиҳат зурай чи ана сагирае ки меҳнатия не ка як ҷиҳат саломатиро ай даст метавам. Фаҳмидеси? Акаҷон ба худо гап надорум, саломат боши, худо ҳамеша нигаҳбон боша. Шумодам худованд нигаҳбон боша бародаро. Ака ҳамин баъди Месси аз Барса рафтан, қарзи Барса кам-кам соф шудеста рост. Баъди Месси не баъди Бартомеу рафтан, қарза Бартомеу кунак зада қарзоро додестай. Light TV скачат кунем, ба азур тамошо кунем. Light TV короче бародар, Light TV. Кейна баробаре ки шармети нафаҳмидум гапта бародар. Чӣ ба Дембеле буромад ҷои адамда? Баро ки Дембеле сазовори состави асосия бародар, барои ами ака сози хуби саломати асосия Рустам Имомов ҳам асос. Гави ранги Верати боз. Не, Верати зури баде. Верати яке бузингарои дӯстдоштаи ман. Гандама мехостам ки соли 2015 Вератиро бихарам, мехаридам, меовардам зур мешид. Не ки нахаридам. Вератиро меовардам зур мешид. Ганда бузингари зурай Верати. Агар салом Барса Аякс Мартинес. Чор-панҷ игрока мечина. Чӣ ба Педри наомад ҷои Гавида? Охи ман дар пеши хави набудам бародар ки ман бифаҳмам ки барои чи Педриро дуровард, барои чи Гавиро надуровард. Ҳозир баъди пресс-конференсия гап мешава, баъди ки бозӣ комментария метаҳад Гави хавида, хави ба худаш мефаҳмад ки барои чи состави асосира хеле мондак, барои чи киро надуровард, барои чи уро надуровард. Ҳамаша мефаҳмем оҳиста. Ана Курган 003 ТЖК ҳазор омад барои дастгирид бародар. Обод бошӣ. 2-0 шид. Фернандеш гол зад. Тахминан бозӣ мумкин ай 3 гол зиёд шава бародар. Назариятку постав сиям, давай. Ака ҳамин Гризман бармегашта боша аз Атлетико ба Барса. Не бар намегарда бародаро. Ака мо да Артуро Видал дар кора. Не Артуро Видал пиш ҳамин гави худаш Артуро Видал ай. Зачем мо да Артуро Видал? Артуро Видал худаш дар чи номаш гапай дар Интер худаш дар замина мешина бародар. Ба фикри ту кори соз кард хави ҷои Педри дар Гави рамон.
медони барои чӣ барое ки гави атборда зурай бародаро барои ҳамин мондагиаш атборда ништяка Фрэнки де Йонгам атборда зурая не ки Фрэнк де Йонг бисёртар пеш мерава ана нашод Педри гави состаре ҳозираш да барое ки Педри ҳолиам ҳолати хубаш да барқарор нашида бародаро барои ҳамин гавира дуромадаг медоне ки ана Валенсия ганда Валенсия ҳаромбоз не просто тренериш Бардаласа тренери пештараи Хитафе ганда тренери ҳаромбоз айда бисёр бад чӣ мекунад бародаро ба ҳамин хайри хиш мекунем барое ки шом шид аз он шид шома хондан дар кӯ қазо кардан дар кӯ нест бо насиб боша пага сар во мехӯрем агар кадоме ки дар телеграм канал ё ки дар инстаграм канали Барсатижи обуна шуда нест бародаро будро обуна шен ҳамаи хабаро моментально ҳамаи хабаро мебарояд моқӣ дар амони худо нигаҳбонтон боша ҳазор омад барои дастгиритон.